Салому алейкум дӯстони азиз, апаҳо, хоҳарон, модарони гиромӣ, ҳамаи шумо хуш омадед ба канали мо. Акнун ин канал на танҳо аз канали Фирӯза влог, балки ин канал низ аз канали Зинураҷон низ мебошад. Яъне хуш омадед ҳамаи шумо ба канали Фирӯза ва Зинура. Имрӯза рӯзамонро чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, бо тозагӣ оғоз кардем. Ҳар рӯз ҳозир ҳамин омодагӣ барои хӯроки ифтор, шом, ҳамин тозагӣ, ҳар рӯзи мо ҳозир ҳамин хел гузашта истодааст. Шустушӯ, пухту паз ва ғайра. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед дӯстон. Дар ин рамазон ҳамаи шумо тансиҳат ҳастед. Боз як бори дигар хуш омадед ба канали ман. Ба шумо наҳори хубро таманно дорам. Саҳар кати дӯстони азиз, убуркаи кухняма кардам, парядок, ҳамаи нонҳои майда шудагӣ аз дастархон гирифта, дастархонро страхвит кардам. Нонҳои ҷобаҷо карда мондам, рӯи столам ошакидам. Баъд бошад завтрак тайёр кардем. Баъд аз вай якчанд хӯрокҳои рӯзоная тайёр кардам дӯстони азиз. Хом шӯрбо тайёр кардем ва дуюм ба бошад макарон. Макарона вақти навор кардан дар охираш заряди телефонам мурдааст, надидем худам. Баъд аллакай ки тайёр шуд, баъд видео гирифтам барои шумо дӯстон. Дӯстони азиз, ман аллакай бо духтарчам бо забони англисӣ гап зада истодаам. Чӣ хеле ки шумо медонистед, ман тарҷумони забони англисӣ будам. ҳозир дар зикрет дар ин навор метавонед гӯш кунед. Духтарчаи ман аллакай мефаҳмад. You like it? Zinura, Zinura, I love you. Just say something. Say mommy, mommy. Zinura, say mommy. My sunshine, my flower. Zinura, say hi. Can you say this? Hi, Zinura. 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 Ma. Ma. Nyam, nyam, nyam. You like it? This is delicious. You like this? My Zinura. My Zinura. You want this again? Come on, my baby, come on. Just speak, loudly speak. Okay? Meow. This is cat, Zinura. Meow. Where is cat? Zinura. Zinura. Ma. Ma băța. Ma. You like this? What is your toy? Oh, here. Ана инҷо бошад дӯстони азиз, рӯзи дигар хомшӯрбоя тайёр кардам чизоша ҳамаша. Инам вақти хӯрокам аллакай тайёр шудагӣ буд. Бо дӯстон успед накардам. Хай кӯдоки майда кати медонед, хеле вақт аз ёдам мебурд ки чӣ кунам, снимати кунам. Ана инҷа бошад кати гӯшти макарон мекунам. Гуфтам макаронамона камтарак, то есть гӯштамона камтарак сурх мекунем дӯстон.
баъд пиёз ман меандозам. Пиёзама сурх карда хеле қариб сӯхтагӣ бори жарид намекунам. Ман камтарак хел сурхак ки шуд, дигар сабзавотома меандозам. Фақат ҳама хӯрокҳоям ба ҳамин хел, дӯстони азиз. Бисёри баъд сурх карда сӯзонда намекунам, ки ҳамин авқотам баъд хеле сӯхтагӣ бори ин суп сурх мешавад. Ман ба маъқул не. Мехоҳам ҳамун сабзавотом камтар хел нопухта бошад. Вақти обаша андохтам ба ҳама меваёша, витаминоша намехоҳам, ки сурх кардам, хел сӯзонам. Ман аз бинед дар навор ҳамаша нишон додагӣ ҳастам. کسی از عشق دل کنده است، کسی زاری فرزند است، اما کسی را بر کسی کار نخواهد بود. کسی بر کس می خنده، کسی بر کس می جنگه، اما همه در اصل نسل یک تا انسانه. شادمانی ای الله، از فلاکت در امانی ای الله، تنها ز تو خواهی از محبت مهربانی، از صداقت شادمانی، ана инҷа ба бошад, дӯстони азиз, бринҷома ҳамаша контейнерба гирифта монсудам аз пакет. Камтар дарунаш ба намак карда гирифта мемонам, контейнерро ба ҷо карда. ана инҷа ба дӯстон сабзию картошкаи макарон мулоим ки шуд, якта помидора майда карда мепардом, зираю намак мекунам. баъд камтар ки жарид шуд, об меандозам. об андохтам, меҷӯшад нағз. баъд макаронаша хоҳам отдельно наҷӯшонда даруни ҳамин зирбакба мепартом. маъқул бошад худаш кати якҷоя медӯшонам, фарқаш нест. беҳад бамазза мешавад, дӯстони азиз. макарона худаша отдельно ҷӯшонида, хоҳед ки хеле хушрӯ ҷудо шавад, отдельно ҷӯшонед, бо нағз мешавад. инҷо омода шуд хӯроки ман.